дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. иштирок дар вохӯрии созмонҳои ҳамкории Шанхай плюс. дар тоҷикистон на фақат ҳиҷоб, балки пӯшидани ҷинси даридаву домани кӯтоҳ ва декольте ҳам манъ шудааст. мулоқот бо котиби шӯрои умумии ҷаҳонии ҳунармандон Саъд Ал-Қаддумӣ. эътибори ҷиддӣ ба риояи кодекси шаҳрсозӣ ва сифати корҳои сохтмонӣ. дар шаҳри Осона пешвои муаззими миллат Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии созмони ҳамкории Шанхай плюс дар мавзӯи таҳкими муколимаи бисёрҷониба, талошҳо барои сулҳ ва рушди устувор иштирок карданд. роҳбари давлат зимни суханронӣ иброз доштанд, ки созмони ҳамкории Шанхай ба сохтори бо нуфузи байналмилалӣ табдил ёфта дар сиёсати ҷаҳонӣ нақши назаррас дорад. таъкид шуд, ки созмон дар ҳифзи суботу амният дар минтақаи масъулияти худ, рушди иқтисоди ҷаҳонӣ ва густариши муколимаи фарҳангу тамаддунҳо саҳми муносиб мегузорад. сарвари давлат дидгоҳи Тоҷикистонро дар масъалаи тавсеяи минбаъдаи ҳамкории бисёрҷониба бо давлатҳои нозир, шарикони муколимаи созмони ҳамкории Шанхай ва созмонҳои шарики байналмилалӣ баён доштанд. роҳбари давлат бо таъкиди афзоиши мутассили муомилоти молии Тоҷикистон бо кишварҳои оилаи созмони ҳамкории Шанхай пешниҳод намуданд, ки татбиқи лоиҳаҳои мушаххаси муштарак бо ҷалби иқтидори давлатҳои нозир ва шарикон дар соҳаи технологияҳои олӣ, инноватсия ва зеҳни сунъӣ, кишоварзӣ, инчунин ҳамкории сармоягузорӣ оғоз карда шавад. ҳамчунин зарурати ҷалби фаъолонаи давлатҳои нозир ва шарикони муколама ба фаъолияти шӯрои тиҷоратии созмони ҳамкории Шанхай ва Ассотсиатсияи байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай қайд карда шуд. пешвои миллат иброз намуданд, ки иқтидори ҳамкорӣ дар соҳаҳои нақлиёт ва энергетика бо сам самаранок истифода гардад ва аз кишварҳои оилаи созмони ҳамкории Шанхай даъват ба амал оварданд, ки ба созишнома оид ба фароҳам овардани шароити мусоид барои ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ, ки соли 2014 дар шаҳри Душанбе ба имзо расида буд, ҳамроҳ шаванд. сарвари давлат аз захираҳои бузурги гидроэнергетики Тоҷикистон ёдовар шуда, дар самти азхудкунии муштараки онҳо ба ҳамкории судманд бо шарикон аз кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай изҳори омодагӣ намуданд. президенти кишвар аз афзоиши талошҳои муштарак дар соҳаи фарҳангу гумиятарӣ ҷонибдорӣ карда даъват намуданд, ки кишварҳои узви созмон ба чорабиниҳои лоиҳаи пойтахти фарҳангӣ ва сайёҳии созмони ҳамкории Шанхай, ки 2 сол пеш оғоз ёфта буд, ҳамроҳ карданд. дар фарҷом сарвари давлат изҳори итминон намуданд, ки вохӯрӣ дар қолаби созмони ҳамкории Шанхай плюс барои ба сатҳи нави рушди мутобиқ ба талаботи замон баровардани ҳамкории бисёрҷонибаи кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай майдонӣ муфид мегардад. бояд гуфт, ки дар кори саммит инчунин сарони давлатҳои ҷумҳурии исломии Эрон, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии мардуми Чин, ҷумҳурии Қирғизистон, ҷумҳурии исломии Покистон, Федератсияи Россия, ҷумҳурии Ӯзбекистон ва роҳбари ҳайати ҷумҳурии Ҳиндустон иштирок намуданд. барои иштирок дар ҷаласа ҳамчунин сарони давлатҳои нозири созмони ҳамкории Шанхай, ҷумҳурии Беларус ва Муғулистон ба ҳайси меҳмонони ҷониби раисикунандаи созмон, сарварони ҷумҳурии Озарбойҷон, давлати Қатар, ҷумҳурии Туркия, Туркманистон ва Амороти Муттаҳидаи Араб, ҳамчунин дабири кулли созмони милали муттаҳид ва роҳбарони сохторҳои иҷроии созмони ҳамкории иқтисодӣ, иттиҳоди давлатҳои мустақил, машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва созмони исломии амнияти озуқаворӣ даъват шуда буданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳи нави қонуни танзими ҷашну маросим ба иҷро даромад, ки моддаи 18 ин қонун аз ин ба баъд воридот, фурӯш, таблиғ ва дар маконҳои ҷамъиятӣ пӯшидани либоси барои фарҳанги миллӣ бегонаро манъ мекунад. аммо либоси барои фарҳанги миллӣ бегона чӣ маъно дорад? вакили маҷлиси намояндагон Муҷибахон Ҷавҳарӣ гуфт, на фақат сатру ҳиҷоб, балки пӯшидани бархе навъҳои аз ҳад бози либоси аврупоӣ низ дар Тоҷикистон манъ карда мешавад. Ҷавҳарӣ гуфт, аксари мардум фикр мекунанд, ки дар кишвар танҳо пӯшидани ҳиҷобу сатр манъ карда шудааст. ин чунин нест. ба ғайр аз сатру ҳиҷоб, пӯшидани либоси сиёҳи дарози або, яъне абая, ки аз кишварҳои арабӣ омадааст, низ манъ карда мешавад. ҳамчунин бархе навъҳои либоси аврупоӣ, аз ҷумла шимҳои даридаи ҷинс, либоси аз ҳад кӯтоҳу танг ва сари синааш аз ҳад кушода, яъне декольте низ
манъ карда мешавад. ин ҳама чораҳо бо мақсади пешгирӣ аз таъсири фарҳанги бегона аст. вакили парлумон таъкид намуд ки либоси миллии тоҷикӣ хилофи меъёрҳои динӣ нест ва тоҷиконро ҳамчун миллат дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. ҷавҳарӣ ҳамчунин таъкид намуд ки қабули ин қонун ба маъное нест ки акнун аз сари занону модарон рӯймоли онҳоро кашида хоҳанд гирифт. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода котиби шӯрои умумии ҷаҳонии ҳунармандон Саъд Ал-Қаддумӣ ва ҳайати ҳамроҳонашро ба ҳузур пазируфт. раиси вилоят меҳмононро ба суғди босони хайрамақдам гуфта таъкид намуд ки давоми солҳои соҳибистиқлоли тоҷикистон бо дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардида. дар ин самт ҷиҳати дастгирии ҳунармандон як қатор барнома ва лоиҳаҳо татбиқ карда мешаванд. дар шаҳру навоҳии вилояти суғд бо ин мақсад дар мавзеъҳои таърихӣ, растаи ҳунармандон, коллеҷу мактабҳои омӯзишӣ, марказҳои ҳунаромӯзӣ таъсис дода шуда шумораи бештари сокинон ба касбомӯзӣ ҷалб карда мешаванд. котиби шӯрои умумии ҷаҳонии ҳунармандон Саъд Ал-Қаддумӣ иброз дошт ки ин ташкилоти байналмилалӣ расо 60 сол қабл, яъне соли 1964 таъсис дода шуда ҳадафи он дастгирии ҳунармандони халқӣ дар тамоми ҷаҳон ва ривоҷу равнақ додани он ба шумор меравад. раиси вилоят зимнан таъкид намуд ки халқи тоҷик давоми ҳазорсолаҳо бо ҳунармандони худ машҳур буд. ба ҷуз аз Истаравшан дар Панҷакенту Исфара ва Хуҷанд низ навъҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ ҳифз карда шудааст. дар мулоқот ҷонибҳо барои шомил гардидани ин шаҳрҳои қадима ба узвияти шӯрои умумии ҷаҳонии ҳунармандон мубодилаи афкор намуданд. рафти иҷрои муқаррароти кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷаласа бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва прокурори шаҳр, мушовири адлияи дараҷаи якум Искандар Аҳмадзода, ниҳодҳои марбутаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр, роҳбарони ширкатҳои бинокории мавриди баррасӣ қарор дода шуд. зимни ироаи натиҷаҳои санҷиши прокурорӣ оид ба риояи талаботи кодекси шаҳрсозӣ, дигар санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ, нақшаи генералии шаҳр, таваҷҷӯҳи ниҳодҳои назоратии сохтмон, ширкатҳои бинокорӣ, фармоишгарону пудратчиён ба риояи қатъии меъёрҳои муқарраршудаи бинокорӣ, лоиҳаи сохтмони биноҳои истиқоматӣ, ташхиси мувофиқати сифати масолиҳи сохтмон, саҳмгузорӣ дар таҷдиди шабакаҳои муҳандисии шаҳр, ороиши намои биноҳо ҷалб карда шуданд. дар якчанд маврид барои риоя накардани талаботи кодекси шаҳрсозӣ ва дигар санадҳои меъёрӣ аз ҷониби прокуратураи шаҳр ширкатҳои бинокорӣ тибқи талаботи қонунгузории ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ муҷозот шуданд. дар ҷалса ҳамчунин таъкид шуд ки чунин санҷишу хулосабарориҳо нисбат ба риояи меъёрҳои бинокорӣ ва сифати сохтмон минбаъд низ идома дода мешавад. риояи қатъии талаботи кодекси шаҳрсозӣ ва дигар асноди меъёрӣ, нақшаи генералии шаҳр, лоиҳаи сохтмон, сифати корҳо ва масолиҳи бинокорӣ дар бунёди иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ, хоса биноҳои истиқоматӣ ки барои даҳсолаҳо пешбинӣ шуданд. чунин буд вазифагузориҳо барои иштирокчунӣ ҷамъ омад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.